салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, дар ҷоя паёбидаем бозори Корбон, тарафи Тиллобозор, 13 дарвоза, 8 қатор. Беҳад распродажои хуб кардаган. ҳозир бо нишонтон метиҳам. Марҳамат бинед, ин киртои 150-200 сомона 100 сомон шидагиай. Ина лапшое ки бисёриҳо мепурсидан. ҳозир 100 сомон шидагиай. Чанд та расветка дора, размерашон калони хушрӯ. ҷоя паёбида 13 дарвоза, тарафи Тиллобозор, 8 қатор. як бори дигар такрор мекунам. баъд духтаро элон аз рӯзои ҷумъа дигар аз ин пас рӯзи корияй. марҳамат, касоне ки омадан мехоҳанд биёен. рӯзои санитарӣ дигар аз ин пас рӯзи душанбе мешавад. ира бинен 100 сомон. анамино ҳамаш 100 сомонӣ шидан. бинен чӣ хел лапшои фасон. иҷа дар распродажа бисёр дора. инаи куртоошо надиден духтарако. агар кинои корейскиро тамошо кардагӣ бошед, аҳамиятен чӣ хел ҳамин актёр актрисаошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯошон саб сафедай пластмаси баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат, анами хоҳараки ма кор мекуна дар ами компания. доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. метавонед дархост кунед, шумо да миёран метиҳан. саб сафед мекуна рӯра, баъзан кремош ҳастай. мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекуна. пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекуна. хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дора. як чи дигар, ин хоҳари ма дар ами компания кор мекуна. духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯза. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. шахсан инами хоҳарака ҳозир ман мепартом, биненда чанд сум мегира маош. хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. ина бинед, инами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27 000 рублай. дар 2 ҳафта, дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. марҳамат, нави ино 200 сомон будан, ҳозир 120 сомон то 60 размер ҳастай. мана бамбук, расветкаҳои беҳад хушрӯ. стилиш стили туркӣ духтаро. марҳамат, каседа дар корай. ина расветкаҳо кати ҳамаш борои пачкае аҳамиятиен аз пачка кушода мемонанд. распродажаҳо ягон таш бори астатка нестай. барои авай духтарако метавонен ки дархост кунен, метавонен ки биёен ай пеш бинен. доставка надорану метавонен омада аз пеш бинен. хулоса мана халатора нишон диден, халатои хушрӯрам распродажа кардагиян беҳад фасон. инами куртои бамбук ҳамаш новинка. ҳозир 120 сомон шудагай. инаи халатам 120 сомон. халата бинен хушрӯгиша. ҳозир то охири навора тамошо кунан. инҷа распродажа бисёрай. мана касе дар двойка дар корай ҳамроҳи брукошон. ё чандан 150 сомон. ин расветка дора духтаро. мана 150 сомон. хулоса апаёбида иқдома танҳо барои шумо кардагиай подписчикони азиз ва барои муштариони нуқтаи савдошон. мана ина ёям арзон шидан. 300 сомон будан, ҳозир 150 сомон. чанд та расветка шидагиай. мана чанд расветка дора. марҳамат, метавонен ки биёен аз пеш бо бинен 150. хулас духтаро, вайшон распродажашон беҳад бисёрай. шумо метавонен омада ай пеш бо бинен. ҳозир ман шумода боз бори новинкаошона нишон метиҳам. метавонен ки аз новинкаҳо интихоб кунед. анами халатам аксия шидагиай. и чанд сумай? 150 сомон. пушча нишон тен я бор. духтаро, ҳам аз қисми пеш, ҳамана қафоша бинен чӣ хел вай дора. украшенияи фасон дора. 150 сомон. и расветка дора. сиё ҳам дора. хулас биёен бо мебинен. ана кардиганои новинка духтаро омадагиай дар ҷоя паёбида. бинен чанд та расветка дора. расветкаҳои хушрӯ, сабзу электро, баъд сиёҳ омадагиай. нархиш чанда инора?
350 сомон будам. Барои шумо духтаро 300 сомонда метиян замок катия бинен. Беҳад фасонак, марҳамат. Ази бо безрукавкаш ҳам аста, аз безрукавкашам нишон метам. Ман айни сиёҳуш чун пушидагиам бинен чӣ хушрувай. Хулас 350 сомон будан, ҳозир 300 сомон шидагиай. Ана баъдан духтаро безрукавкаш чанд сомай? 350. Ина безрукавкаш 300 сомони будан, ҳозир 250 сомон шидагиай. 4 та расветка дора мана сабз, сиёҳ, кабуд ва коричневия. Ана духтаро биёин бо айпеш бинен. Материалошон королевский велюрай. Нархаш 300 сомон буд, 250 сомон ози пешниҳод шидагиай. То 6 размер дора. Инчунин тамошобинони азиз, аз анаи кардигано омад, ҳам бе остинакош, ҳам остин дорош духтаро. Марҳамат, нархҳои ино чанданд? Ино 300 сомон будан духтаро, ҳозир 250 сомон шидагиай. Бинед чӣ хушруван. Королевский велюр материалаш беҳад фасонакай айпеш, марҳамат. То 6 размер дора. Ози остиндорош ҳам ҳастай? Ина нишон метим. Остиндорошон чандай? Ина 350 300 сомон пешниҳод кардагиан бинен. Сабз дора, кабути электра дора. Ана сабзша бинен бо чӣ хушрувай. Сабз ду намуд дора. Мана хулас духтарако айпеш биёен. Боварӣ дору маҳқултон мешава. Ҳамаш фасонан. Апаё бида ҳамаи клиентоша ба назар гирифта анамхе дизайнора овардагиай. Марҳамат. Ва духтарако бинен абайҳои новинка омадай дар ҷои апаё бида бинен. Ҳамқа материалаш фасонай. Нархаш чанд сомай? 350 сомонда метиян. Ина сафед дораду малинови. Марҳамат духтаро размер ҳастай. Биёен бо айпеш хутон бинен. Беҳад хушу духтагиай. Духтарако куртоо бо омадан аз ин намудо тамом шуда будан. Бинен инаи расветка новинкаяй. 300 сомон будан, ҳозир 200 сомонӣ пешниҳод кардагиан. Аз 46 то 60 размер ҳастай. Марҳамат биненда чӣ расветкаҳои хушрӯ омадагиай. Мана стилшам фасонак духтагиай. Чӣ тавре гуфтам 300 сомон буд, ҳозир 200 сомон пешниҳод шудагиай дар ҷои апаё бида. Малиновишам фасона, инаи сиёша бинен бо чӣ хушрӯ. Ина 300 сомон буд, ҳозир 200 сомон. Шумо метавонед ки омада аз ҷои апаё бида ҳама чиза харидорӣ кунед. Хулас беҳтарин куртоҳо барои шумо бо нархҳои арзон. Расветкаша бинен чӣ бисёрай. Ҳамаш расветкаҳои фасон духтарако. Ина каседа дар кораи биёен материалакошон ҳам фасонака ҳеҷ намешава. Марҳамат. Баъд духтаро аз анаин куртои туёна бо омад. Чанд касо омадану наёфтан. Марҳамат бинен чӣ хушрӯй. И королевский велюр шай тамошобино. Мана и королевский велюр шай бо ҳастай аз ҳамин бамбукаш. Королевский велюрш духтарако нархшон 350 буд, ҳозир 250 шудагиай. Бинен расветкоша чӣ расветкаи хушрӯ доранд. Ана бамбукиёш бошад. То 60 размер ҳастай. Ино 250 будан, ҳозир 200 сомон шудагиай. Мана хоҳен аз инаш гирен, хоҳен аз анаи королевскио гирен. Хулас ҳамашон фасонак. Мана украшениёшона бинен бо чӣ хушрӯвай. Мана ҳамаш сангчокати, сангчои тозакати оро дода шудагиай. Ба духтарако анаин двойко омада новинка. Аз двойкорам нишон метиҳем тамошобино. Марҳамат двойко 200 сомон 180 сомон будан, ҳозир 150 сомон пешниҳод шудагиай. Марҳамат духтаро каседа дар кораи қадошон ина бинен дарози хушрӯ омадай. Мана 180 буд, 150 сомон. ҳозир метавонед ира аз ҷои апаё бида харидорӣ кунед. Ба тамошобинони азиз, касоне ки барои савдо мегиранд, ин нархҳое ки ман ози гуфтаистам ҳамаш бо арзон мешавад. Марҳамат бинен чӣ хушрӯ. Ёдовар мешавем ки апаё бида 2 нуқтаи савдо доранд дар анамин 16 дарвоза 8 қатор. Мана якташ ҳаминай, яктаи дигараш бошад. Мана рӯбаруш иҷадая манамхе куртоҳошон ҳамаи чиёшон ҳастай. Биёен бо айпеш бинен. Мана курта двойка ҳамаи чи доранд. Марҳамат и дуюм нуқтаи савдошонай. тамошобинони азиз, бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад.
хайр саломат бошед то наворҳои оянда.